Суҳроб Шоҳ Давлатзода, сурдатарҷумон Қурбоналӣ Одиназода. имрӯз таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси шӯро оид ба рушди иқтисоди рақамии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи якуми шӯро баргузор гардид. Дар кори ҷаласа аъзои шӯро ва роҳбарону намояндагони вазорату идораҳои дахлдор иштирок намуданд. Дар ҷаласа масъалаҳои вобаста ба самтҳои афзалиятнок ва тадбирҳои амалисозии барномаи миёнамуҳлати рушди иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 инчунин пешниҳоди масъалаи рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ ва ҳамгироии махзанҳои маълумот мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Президенти кишвар раиси шӯро муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки таъсиси шӯро идомаи мантиқии сиёсати давлат дар самти навсозии иқтисоди миллӣ, такмили идоракунии давлатӣ ва истифодаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ мебошад. Зикр гардид, ки эълон шудани солҳои 2025-2030 ҳамчун солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия ва тасдиқи барномаи миёнамуҳлати рушди иқтисоди рақамӣ барои солҳои 2026-2030 барои пешбурди ин раванд заминаи зарурӣ фароҳам овардааст. Сарвари давлат иброз доштанд, ки рақамикунонӣ бояд пеш аз ҳама ба беҳтар гардидани зиндагии мардум, сарфаи вақти шаҳрвандону соҳибкорон, кам шудани хароҷоти иловагӣ, шаффофияти идоракунӣ ва афзоиши рақобатнокии иқтисоди миллӣ хизмат менамояд. Таъкид гардид, ки дар мамлакат низомҳои иттилоотӣ ва хизматрасониҳои электронӣ роҳандозӣ шуданд, вале фаъолияти ҷудогонаи онҳо такроран талаб намуданд маълумоти мавҷудияти расмияти коғазӣ ва номуайянии натиҷаи баъзе лоиҳаҳо ҳанӯз мушоҳида мешавад. Аз ин рӯ ҳамгироии низомҳо, ҳифзи маълумоти шахсӣ, амнияти киберӣ, шаффофияти хароҷот ва риояи принсипи маълумот танҳо як маротиба аз вазифаҳои муҳим арзёбӣ гардид. Муовини раиси шӯро, муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода доир ба самтҳои афзалиятнок ва тадбирҳои амалисозии барномаи миёнамуҳлати рушди иқтисоди рақамӣ гузориш дод. Дар идома раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Султон Раҳимзода вобаста ба ҷалби сармоя ва механизмҳои маблағгузории лоиҳаҳои рақамӣ ва вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Саидзода оид ба омодасозии кадрҳо ва баландбардоштани саводнокии рақамии аҳолӣ иттилоъ дод. Директори агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ Хуршед Мирзо вобаста ба рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ ва ҳамгироии махзанҳои маълумот пешниҳодҳо манзур кард. Зимни муҳокима таъкид гардид, ки ҳар як пешниҳоди марбут ба рақамикунонӣ бояд ба натиҷаи мушаххас, муҳлати иҷро, манбаи маблағгузорӣ ва масъулияти роҳбарон пайваста карда шавад. Барои солҳои 2027-2030 ҳадафҳои солона ва натиҷаи ниҳоӣ муайян гардида аз таҳияи чорабиниҳои такрорӣ ва маблағгузории лоиҳаҳои беасос пешгирӣ карда шавад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарур шумориданд, ки рақамикунонӣ дар асоси 4 принсипи асосӣ: натиҷаи мушаххас барои инсон ва иқтисод, роҳандозии сохтори ягонаи рақамии давлат, пешниҳоди маълумот танҳо як маротиба ва дастрасии баробарии шаҳрвандон ба хизматрасониҳои давлатӣ амалӣ карда шавад. Самтҳои афзалиятноки рушди иқтисодии рақамӣ, ташкили низоми ягонаи идоракунии равандҳои рақамикунонӣ, рушди инфрасохтори рақамӣ, ташкили низоми миллии маълумот ва ҳамгироии феҳристҳои давлатӣ, пурра электронӣ намудани хизматрасониҳои давлатӣ, рақамикунонии бахшҳои воқеии иқтисод ва соҳаҳои иҷтимоӣ, рушди сармояи инсонӣ, соҳибкории рақамӣ ва инноватсия, ҷалби сармоя, истифодаи зеҳни сунъӣ ва таъмини амнияти киберӣ муайян гардиданд. Мақомоти иҷроияи марказӣ ва маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вазифадор шуданд, ки масъулони сатҳи техникиро барои ҳамоҳангсозӣ ва пешбурди низомҳои рақамӣ муайян намуданд. Дар ин самт бо агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ ҳамкории доимӣ ба роҳ монанд. Ба мақомоти давлатии хизматрасон супориш дода шуд, ки барои ворид намудани хизматрасониҳои худ ба портали ягона ва пешниҳоди пурраи онҳо дар шакли электронӣ чораҳои бетаъхир андешанд. Пеш аз электронӣ намудани ҳар як хизматрасонӣ, тартиби он сода гардида, талаботи зиёдатӣ, ҳуҷҷатҳои такрорӣ ва муроҷиати беасос ба чанд мақом барҳам дода шаванд. Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ якҷо бо вазорати адлия ва вазорату идораҳои соҳавӣ
рақамӣ вазифадор гардид, ки нақшаи марҳала ба марҳала пурра электронӣ намудани хизматрасониҳо афзалиятноки давлатиро пешниҳод намояд. таъкид гардид, ки хадамоти алоқа якҷо бо мақомоти дахлдор бояд иҷрои пурра ва саривақтии нақшаи рушди соҳаи алоқаро таъмин намуда, диққати асосиро бо баландбардоштани сифат ва фарогирии интернет, махсусан дар минтақаҳои дурдаст, равона созад. ба хадамоти гумрук супориш дода шуд, ки якҷо бо агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ, вазорати молия, кумитаи андоз ва дигар мақомоти дахлдор харитаи гузариш ба расмиёти пурра бе коғазро таҳия ва татбиқ намоянд. вазоратҳои рушди иқтисод ва савдо, молия, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, бонки миллӣ ва агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ вазифадор гардиданд, ки оид ба ҷалби сармояи хусусӣ ва рушди соҳибкории рақамӣ пешниҳодҳо манзур намоянд. таъкид гардид, ки дастгирии давлатӣ бояд шаффоф, рақобатнок ва ба натиҷа нигаронида шуда барои иштироки ширкатҳои ватанӣ ва ба кор даровардани маҳсулоти инноватсионӣ имконияти бештар фароҳам оварда шавад. ба вазорати маъриф ва илм супориш дода шуд, ки якҷо бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, муассисаҳои таълимӣ ва бахши хусусӣ барномаҳои омодасозӣ ва бозомӯзии кадрҳоро ба талаботи воқеии бозори меҳнат мутобиқ созанд. таъкид гардид, ки дар баробари малакаҳои касбӣ тадбирҳо барои баландбардоштани саводнокии рақамии аҳолӣ низ бояд тақвият дода шавад. агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ якҷо бо мақомоти дахлдор вазифадор гардид, ки оид ба истифодаи масъулони зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва таҳкими амнияти киберӣ пешниҳодҳо манзур намоянд. ҳукумати мамлакат вазифадор гардид, ки фаъолияти роҳбарони вазорату идораҳоро аз рӯи натиҷаҳои рақамикунонӣ арзёбӣ намояд. таъкид гардид, ки роҳбарон барои ҳамгироии низомҳо, сифати маълумот, содагардонии хизматрасониҳо, истифодаи самараноки маблағ ва натиҷаҳои воқеии лоиҳаҳои рақамӣ масъулияти шахсӣ доранд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯро муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаро ҷамъбаст намуда таъкид доштанд, ки шӯро бояд майдони қабули қарорҳои стратегӣ, бартараф намудани монеаҳои байниидоравӣ ва назорати қатъиян натиҷаҳо гардад. стратегияи рушди соҳаи алоқаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 аз муҳимтарин санадҳои соҳавист, ки татбиқи мақсадноки он рушди бахши алоқа дар кишварро таъмин хоҳад кард. дар иртибот ба ҳамин мавзӯъ шарҳи хабарнигорони мо манзури шумо мегардад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди устувори соҳаи алоқа, навсозии инфраструктура ва мутобиқ кардани он ба талаботи замони муосир, стратегияи рушди соҳаи алоқаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардидааст. амалӣ намудани ин санади муҳими стратегӣ ба зиммаи хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор гардида, стратегия дар 3 марҳила татбиқ карда мешавад. ҳадафи асосии он бартараф намудани мушкилоти мавҷуда, рушди инфраструктураи соҳа, баландбардоштани сифати хизматрасониҳо ва фароҳам овардани шароити мусоид барои дастрасии аҳолӣ ба технологияи муосири рақамӣ мебошад. дар асоси стратегияи рушди соҳаи алоқа барои давраи то соли 2040 ки аз 3 марҳилаи амалигардии он иборат аст, бо роҳандозӣ гардонидани ин нақшаи амал албатта ки хадамот он ҳадафу мақсадҳое ки барои рушду соҳаи алоқа дар назди худ гузоштааст албатта ки мерасад. ин пеш аз ҳама рушди бо суръати интернет дар маҳалҳо, ин гузаштан ба насли нави 5G, зиёд кардани истгоҳҳои базавӣ дар маҳалҳои дурдаст ва ҳамзамон яке аз ҳадафҳои асосии хадамот тибқи ин стратегия ин деҳаи рақамӣ мебошад, ки бо амалигардонии ин ҳадаф дар деҳаҳои дурдасти мамлакат сатҳу сифати интернет ба як сатҳи боло оварда мерасонад, аз ҷумла гузаштан аз алоқаи мобилӣ ба алоқаи собит.
طبق معلومات خدمات علاقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در نیم ساله یکم سال 2026 در جمهوری 1361 عدد ایستگاه بازاوی نصب گردیده است که نسبت به همین دوره سال 2025 67.8% زیاد می باشد. در مجموع عین حال در کشور 18380 عدد ایستگاه بازاوی فعالیت داشته نصب ایستگاه‌های نو ادامه دارد. تنها برای سال 2026 نصب باز 1850 عدد ایستگاه بازاوی به نقشه گرفته شده است. یکی از سمت‌های مهم رشد ساحه جاری کردن تکنولوژی‌های معاصر نسل نو از جمله 5G به حساب می‌رود. در دایره تطبیق استراتژی تا امروز در جمهوری بیش از 130 عدد ایستگاه بازاوی استاندارد 5G نصب و مورد استفاده قرار داده شده است. این تکنولوژی در شهرهای دوشنبه، روغمون، خوروغ، بختر، کلاب و خوجند دسترس گردیده برای وسیع نمودن فراگیری و بلند برداشتن سرعت اینترنت زمینه فراهم می‌آورد. مطابق نقشه‌های پیش بینی شده من بعد نصب پایگاه‌های بازاوی استاندارد 5G در همه شهر و ناحیه‌های جمهوری با اشتراک اپراتوران علاقه موبیلی و طبق حصه مقرر گردیده عملی کرده می‌شود. در دوره استراتژی رشد ساحه علاقه نصب ایستگاه بازاوی استاندارد 5G در 64 ناحیه و شهرهای کشور به نقشه گرفته شده است که این باشد در سال 2026 15%، 2027 35%، 2028 50%، 2029 75% و در سال 2030 100% فراگیری آن را به نقشه گرفته شده است. در این حال وابسته به نقشه تهیه گردیده در کشور 135 نصب ایستگاه بازاوی استاندارد 5G به راه مانده شده است. در مجموع تطبیق پیوسته استراتژی رشد ساحه علاقه جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 نشان می‌دهد که ساحه علاقه همچون یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست اقتصادی و اجتماعی کشور در راه رقمی کنانی و رشد استوار قرار دارد. گسترش شبکه‌های موبیلی، جاری نمودن تکنولوژی‌های 5G و افزایش اینفراستراکتور علاقه برای فراهم آوردن شرایط بهتر خدمت‌رسانی به اهالی و رشد اقتصادی رقمی زمینه مساعد فراهم می‌آورد. خدمات علاقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با تطبیق تدبیرهای پیش بینی شده در سمت اجرای هدفهای دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان و رشد منبع ساحه سهم نظر است می‌گذارد. در دایره عملیشوی استراتژیای رشد ساحه علاقه در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 ساختمان خط ماگістرالی علاقه نخی و اپتیکی دوشنبه خوروغ قولما با مسافه 1010 کیلومتر ادامه دارد. تا امروز بیش از 38 کیلومتر کابل اپتیکی کشیده شده 2500 سیمچوب که مخصوص برای استفاده با شرایط اقلیمی سرد مرغاب مطابق کرده شده نصب گردیدند. در قطعه از گذرگاه سرحدی دولتی قولما تا حدود سوباش مرحله اساسی ساختمان به آخر رسیده در منطقه اهالینشین جیلاندی پایگاه ضروری و تکنیکی و مادی ذخیره شده است. لایحه از جانب اپراتور ملی علاقه جمعیت سهامی کشاده تاجیک تلکام تطبیق گردیده با مستحکم نمودن صاحب اختیاری رقمی مملکت، بلند برداشتن صفت خدمت‌رسانی های تلکومونیکاسیونی و توسعه اقتدار ترانزیتی بین المللی جمهوری تاجیکستان مساعدت می‌کند. استقلال دولتی برای ملت تاجیک رمز آزادی، صاحب اختیاری و احیای دولتداری ملی به شمار می رود. امسال مردم سربلند تاجیکستان 35 سالگی این رویداد مهم تاریخی را با روحیه بلند وطن دوستی و افتخار ملی تجلیل می نماید. در سراسر کشور به استقبال این سنه فرخنده چاره‌بینی‌های گوناگونی سیاسی و فرهنگی برگزار می‌شوند. شرح بیشتری موضوع در گزارش همکسبان ما از ریاست اطلاعات و رابطه با جامعه وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان. در دایره آمادگی‌ها به جشن 35 سالگی استقلال دولتی در تمام شهر و ناحیه‌های کشور کارهای آبادانی و سازندگی وسعت تازه کسب نمودند. بنیاد صدها انشاءات اجتماعی و استحصالی، تجدید راه‌ها، گلگشت‌ها و موضع‌های استراحتی شهادت روشن محبت مردم به وطن و دستگیری سیاست سازنده دولت و حکومت میباشد. استقلالیت برای ملت تاجیک نه تنها دستاورد سیاسی بلکه مکتب بزرگ خودشناسی، وحدت و احیای ارزش‌های ملی به شمار می‌رود. استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و وحدت ملی اینها با هم توأم بوده. اگر بزرگترین ارزش‌های ملت تاجیک اگر این اول استقلال باشد، دوم باید گفت که این وحدت ملی می باشد.
дар ин давра фарҳанг, забон, таърих ва суннатҳои миллӣ мақоми шоистаи худро пайдо намуда, Тоҷикистон ҳамчун кишвари сулҳпарвар ва ташаббускор дар ҳалли масъалаҳои глобалӣ эътирофи ҷомеаи ҷаҳониро соҳиб гардидааст. имрӯз ҳар як фарди ҷомеаро зарур аст ки дастовардҳои даврони соҳибистиқлолиро ҳифз намуда, барои рушду шукуфоии минбаъдаи Тоҷикистони азиз саҳми арзандаи худро гузорад. зеро истиқлолият неъмати бебаҳоест ки бо шарофати он ормонҳои миллӣ амалӣ гардида, роҳи фардои дурахшони кишвар ҳамвор мешавад. Тоҷикистон бо такя ба нерӯи созандаи мардум ва сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти давлату ҳукумат ба сӯи ҳадафҳои нави рушд устуворона қадам гузошта, истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои арзанда пешвоз мегирад. барои ҳифзи истиқлолу озодӣ, таъмини зиндагии орому осоишта, мудофиаи марзу бум ва амнияту суботи кишвар, хизматчиёни ҳарбӣ дар назди давлату миллат вазифаву ӯҳдадориҳои хешро бо масъулияти баланд иҷро менамоянд. зеро рушду пешрафти ҳама соҳаҳои ҷомеа аз фаъолияти пурсамари афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳи мамлакат вобастагии амиқ дорад. бо дарки ин масъулият, онҳо ҳамеша баҳри ҳимоя аз истиқлоли давлатӣ ва дастовардҳои бузургу таърихии он омода мебошанд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар раванди корҳои ободониву созандагӣ идома доранд. чунин ташаббусҳои созандагӣ дар шаҳри леваканти вилояти хатлон низ ба назар расида, масъулон кӯшиш менамоянд то ин санаи бо шукӯҳи умумии миллӣ як қатор иншооти ҷашниро сохта ба истифода диҳанд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ масъулини ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри левакант азм доранд ки иншооти ҷашнии ба нақша гирифташударо то таҷлил аз ҷашни бошукӯҳи миллӣ сохта ба истифода диҳанд. дар баробари иншооти ҷашнӣ дар маркази ҷамоат аз ҷониби соҳибкорон сохтмони марказҳои савдо ва хизматрасонӣ ҷараёни тоза дорад ки ин раванд метавонад дар баланд бардоштани инфраструктури шаҳраку деҳот саҳми арзанда гузорад. дар ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри левакант 16 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда буд ки то имрӯз 14 таи он мавриди истифода қарор дорад ва 2 таи он бошад то имрӯз омода гардидааст ва рӯзҳои наздик ба истифода дода мешавад. дар деҳаи гулистони ҷамоати деҳоти гулистон зиёда аз 1.5 километри роҳ монфарш карда мешавад. дар деҳаи хуррамдеҳи ҷамоати гулистон ва рӯзҳои наздик ба истифода дода мешавад 2 то майдончаҳои варзишӣ. як тояш рӯзҳои наздик ба истифода дода мешавад ва дигараш дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 5 ба нақша гирифта шудааст ки сохтмонаш рафта истодааст. корҳои ободониву созандагӣ махсусан дар самти соҳаи маориф низ ба назар расида, дар назди муассисаи таълимии рақами 6 аз ҷониби сокинону соҳибкорон сохтмони 16 синфхона идома дорад. ба оғози соли нави хониш ки рӯзҳои ба шумор мондааст, масъулини муассиса дар баробари бунёди синфхонаҳои иловагӣ ба рангубори саҳн ва беруни муассиса машғуланд, то ки хонандагонро дар синфхонаҳои кушоду барҳаво қабул намоянд. дар муассисаи таълимии рақами 5 сохтмони синфхонаҳо идома дорад. дар муассисаи таълимии рақами 10 бошад 8 синфхонаи таълимӣ сохтмонашон идома дорад. боз дар нақша аст ки як муассисаи давлатии таълими томактабии нав дар ҷамоати деҳоти гулистон деҳаи гурдондеҳ ба наздикӣ бояд ифтитоҳ шавад ва дар он ҷо гӯем 3 гурӯҳ иборат аз 100 нафар тарбиятгирандаро ба таълим фаро гирифта мешавад. маорифчиёни шаҳр аз ҳарсола дида дар ин шабу рӯз масъулиятро бештар ҳис намуда истоданд, зеро дар пеш 35-солагии истиқлолиятро дар сатҳи баланд истиқбол гирифта, бо дастовардҳои арзишманд дар ин ҷашни бошукӯҳ чун дигар қишрҳои ҷомеа ҳиссагузорӣ намоянд. дар ҷамоати деҳоти ҳиҷбораки ноҳияи рашт маркази саломатӣ ба истифода дода шуд. ифтитоҳи ин муассисаи иҷтимоӣ дастрасии ҳазорҳо нафар сокинони ҷамоатро бо хизматрасониҳои босифати тиббӣ беҳтар хоҳад кард. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. дар ҷамоати деҳоти ҳиҷбораки ноҳияи рашт бо мақсади беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди кори хизматрасонӣ маркази саломатӣ сохта ба истифода дода шуд. маркази саломатӣ дар доираи тадбирҳои созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. дар маросими ифтитоҳи маркази саломатӣ намояндагони мақомоти иҷро иштирок ва суханронӣ намуданд.
ضمن افتتاح تاکید گردید که حفظ سلامتی اهالی یکی از سمت‌های مهم سیاست اجتماعی دولت به حساب رفته فراهم آوردن شرایط مناسب برای دسترسی مردم به خدمات رسانی‌های طبی با صفت از جمله هدف‌های مهم سوی تندرستی میباشد. تنها در دوام 5 سال اخیر در ناحیه رشت زیاده از 20 مؤسسه کمک اولیه طبی سانیتاری ساخته به استفاده داده شده است که مبلغ عمومی آنها زیاده از 120 میلیون سومانی را در بر میگیرد. در عرفه جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و عید کسبی طبیبان در جماعت دهاتی هیجبورک دهه هیجبورک مرکز سلامتی نو از نوسازی کرده شده با تجهیزات معاصر طبی مجهز گردانده شد. مرکز سلامتی دهاتی مذکور با زیاده از 4000 اهالی این منطقه خدمات طبی میرساند. مرکز سلامتی نوبنیاد با شرایط مساعد و امکانات ضروری برای قبول بیماران و رساندن یاری اولیه طبی به اهالی پیش بینی گردیده است. با استفاده دادن چنین انشاءات اجتماعی برای ساکنان جماعت دهات هیجبورک امکانات دسترسی بیشتر به خدمات رسانی‌های طبی فراهم می‌آورد. کارمندان ریاست منطقوی گمرکی در ولایت سوق جهت تامین امنیت اقتصادی کشور نظارت گمرکی را تقویت می‌بخشند. ضمن عملیات گمرکی در حجم کلان معاملات غیرقانونی محصولات تماکو، سیگار بی‌تمغه اکسیز آشکار و پیشگیری کرده شد. 2 августи соли 2026 ضمن عملیات گمرکی از جانب کارمندان شعبه مبارزه بر ضد حقوق ویرانکنی‌های گمرکی ریاست منطقوی گمرکی در ولایت سوخت در حدود دهه دهمای ناحیه جبار رسولوف در راه اتومبیلگرد دوشنبه بستان چناق محصولات تماکوی سیگارت هنگام انتقال توسط ماشین بارکشانی تمغه مرسدس بنز سپرینتر رقم قید دولتیش 9518 آج 02 راننده‌اش مراجان حلیموف ساکن دهه خستیورز ناحیه باباجان غفوروف بازداشت و برای سنجش گرفته شد. هنگام از نظرگذرانی از بردن این واسطه نقلیات از داخل 4 عدد خلطه پلی‌اتیلنی کلان حجم 845 بسته سیگارت که هر یک بسته 10 قوطی دارد در عموم 8450 عدد قوطی سیگارت تمغه اسچنج استحصال جمهوری کره دریافت کرده شد. از نظرگذرانی و سنجش آشکار نمود که همه قوطی‌های سیگارت تمغه اکسیزی ندارند. تمغه اکسیزی ندارد این سیگارت. ناوی اسچنج بدون مارک اکسیزی. در جریان سنجش همه‌جانبه معاین کرده شد که فرمایشگر و صاحب به واسطه سیگارت‌های آشکار گردیده شهروند سنگینوف احمدجان سنگین بابویویچ تولدش 6 ینوری سال 1997 زاده و استقامت کننده جماعت دهات خستیورز ناحیه باباجان غفوروف میباشد. نام برده گذشته داغی سودی داشته قبلا با عیب صادر کردن جنایت دزدی و جوابگری کشیده شده است. در جریان پرسش سنگینوف احمدجان معاین گردید که وی این مقدار محصولات تماکوی سیگارت را با مصنعیت پیشکی از شیرلی نام شخص برای تجارت فرمایش داده مقصد داشته است در ناحیه باباجان غفوروف و شهر خوجند با معاملات برآورده از این حساب فایده پولی به دست آورد. طبق خلاصه متخصصان فیلیال مرکز جمهوریوی اکسپرتیز سودی و کریمینالیستی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت محصولات از تماکو تیار کرده شده سیگارت نوع اسچنج استحصال جمهوری کره و به تمغه‌های اکسیزی میباشند. محصولات تماکویی تشخیص شده و طلبات رگلامنت تکنیکی جمهوری تاجیکستان جوابگوی نمی باشد. ارزش عمومی آن 29137 سومانی را تشکیل می دهد. همین طریق سنگینوف احمدجان سنگین بابویویچ دیده دانسته محصولات تماکویی تمغه نشده سیگارت نوع اسچنج را از شیرلی نام شخص که این محصولات تماکو را به حدود جمهوری با راه غیر قانونی و پنهانی از نظارت گمرکی وارد کرده است فرمایش داده است. اوید به حالت مذکور از جانب ریاست منطقوی گمرکی در ولایت سوخت نسبت سنگینوف احمدجان سنگین بابویویچ و دیگران با ماده 259 علاوه 1 قسم 2 بند ب و با ماده 289 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده از روی تابعیت تفتیشاتی با پروکراتوری ولایت سوخت ارسال کرده شده است. کارمندان ریاست منطقوی گمرکی در ولایت سوخت دوام این دوره سال 2026 در یک چند حالت دیگر نمودی محصولات زیراکسیزی اسپریت، مشروبات، آبی جو همچنین به حجم و نامگویی زیاد محصولات آذوقه‌واری را که با راه غیر قانونی و پنهانی از نظارت گمرکی وارد کرده یا انتقال داده شده است آشکار و پیشگیری نمودند. این حفظ بازار داخلی از محصولات پست صفت و ضررآور به سلامتی اهالی و حفظ امنیت اقتصادی می باشد.
дар шаҳри Душанбе таҳти унвони 35 соли истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рушд ва таҳкими мониторинги обуҳавошиносӣ ва ҳифзи пиряхҳо дар шароити тағйирёбии иқлим конференсияи байналмилалии илмии амалӣ баргузор гардид. Гуфта шуд, ки тағйирёбии иқлим яке аз мушкилоти ҷиддитарини глобалии замони муосир ба шумор рафта ба ҳолати муҳити зист, захираҳои обӣ ва рушди иҷтимоию иқтисодии кишварҳо таъсири назаррас мерасонад. Барои ҷумҳурии Тоҷикистон, ки зиёда аз 93% қаламрави онро кӯҳҳо ташкил медиҳанд, оқибатҳои тағйирёбии иқлим махсусан шадид эҳсос мешаванд. пешниҳоди силсилаи имтиёзҳои давлатӣ ва татбиқи мақсадноки барномаҳои соҳавӣ дар кишвар боиси рушди устувори бахши паррандапарварӣ гардид. Ҳамин раванд боис шуд, ки теъдоди корхонаҳои паррандапарварӣ ва саршумори он зиёд гардида, ҳаҷми истеҳсоли гӯшту тухми парранда афзоиш ёфт. соҳаи паррандапарварӣ яке аз самтҳои муҳим ва комплекси агросаноатии мамлакат ба ҳисоб рафта, дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти ғизои сафедадор аз ҷумла тухм ва гӯшти парранда нақши муҳим дорад. рушди ин соҳа ҳамзамон ба таъмини амнияти озуқаворӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ мусоидат менамояд. агар соли 1991 дар Тоҷикистон ҳамагӣ 21 корхонаи паррандапарварӣ фаъолият мекард, пас то 1 июли соли 2026 шумораи онҳо ба 237 адад расидааст. яъне дар ин давра теъдоди корхонаҳои соҳа қариб 11 баробар зиёд гардидааст. аксари ин корхонаҳо дар солҳои соҳиби истиқлолӣ таъсис ёфта ба рушди истеҳсолоти саноати маҳсулоти паррандапарварӣ замина гузоштанд. дар баробари афзоиши шумораи корхонаҳо саршумори парранда низ зиёд шудааст. дар маҷмӯъ нишондиҳандаҳои афзоиши шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ, саршумори парранда ва ҳаҷми истеҳсоли тухму гӯшт ва рушди устувори соҳа дар даврони соҳиби истиқлолӣ шаҳодат медиҳад. тақвияти минбаъдаи ин самт метавонад ба афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ, коҳиш додани вобастагӣ аз воридоти маҳсулоти ғизоӣ, таъмини ҷойҳои нави корӣ ва таҳкими амнияти озуқавории кишвар мусоидат намояд. кишти такрорӣ яке аз роҳҳои муҳими самараноки истифода бурдани заминҳои кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. бо истифода аз ин усул метавон дар як сол аз як қитъаи замин 2-3 маротиба ҳосил гирифт. барои ноҳияи Ванҷ, ки дорои шароити хоси иқлимӣ ва заминҳои маҳдуди кишоварзӣ мебошад, рушди кишти такрорӣ аҳамияти махсус дорад. ин раванд инчунин метавонад ба зиёд шудани даромади хоҷагиҳо, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва истифодаи оқилонаи замин мусоидат намояд. барои деҳқон замин танҳо як қитъаи хок нест, он майдони меҳнат, манбаи рӯзӣ ва дар баробари ин имтиҳони сабру масъулият аст. дар шароити кӯҳистон, ки ҳарваҷаб замини кӯрам арзиши хус дорад, истифодаи оқилонаи он метавонад ба дастовардани ҳосили хубро имконпазир созад. сокини ноҳияи Ванҷ Зиёрашоҳ Эркаев яке аз кишоварзонест, ки инро бо меҳнати арӯзаи худ собит менамояд. ӯ дар қитъаи назди ҳавлигии худ парвариши намудҳои гуногуни сабзавотро ба роҳ монда, аз як майдони нисбатан хурд маҳсулот гуногун ба даст мебиёрад. дар ин қитъаи замин помидор, қаламфури булғорӣ, бодринг, картошка, сабзии карам ва намудҳои гуногуни кабудӣ парвариш карда мешавад. пас аз ҷамъоварии қисми асосии ҳосили аввал, деҳқон бо мақсади самаранок истифода бурдани замин кишти такрориро ба роҳ мондааст. айни замон аз ҳосили аввал ҷамъоваршуда дубора бодринг, кабудӣ, карам, сабзӣ ва дигар зироатҳои мавсимӣ киш гардида, интизор меравад, ки то охири мавсим аз ҳамин қитъаи замин ҳосили дуюм низ ба даст оварда шавад. ба гуфтаи Зиёрашоҳ, истифодаи кишти такрорӣ дар замин дастуру иdoятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба истифодаи оқилона ва самараноки ҳарваҷаб замини кӯрам сурат гирифта, ин усул имкон медиҳад, ки замин дар давоми як мавсим чандин маротиба самаранок истифода шуда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бештар гардад. ба ин васила аз як тараф замин беистифода намемонад ва аз ҷониби дигар бозори маҳаллӣ бо маҳсулоти тару тоза бештар таъмин карда шавад. ман пагаи мехезам, аввал меом замина салом мекунам, салом метим, баъд корро сар меидам. як кага боша мекам 7-8 мон гузаштагӣ деҳқон гузаштагӣ. барои ин қадр замина мо бисёр оқилона истифода мекунем. самараи ин заҳмат имрӯз дар бозори марказии ноҳияи Ванҷ низ ба назар мерасад. ба гуфтаи кишоварз, маҳсулоти парваришнамудаи ӯ ба бозори марказии ноҳия баровардашуда талабот ба сабзавоти тару тоза рӯз то рӯз бештар мегардад. ин деҳқон ният дорад, ки фаъолияти худро минбаъд низ густариш дода, бо васеъ намудани майдони кишт ва истифодаи усулҳои самараноки зироаткорӣ дар таъмини бозори ноҳияи Ванҷ бо маҳсулоти тару тозаи маҳаллӣ саҳми бештар гузорад.
15 ва 16 август дар идомаи татбиқи